این اقدام شما برای تهیه ریتینگ یا نظرسنجی هستون به چی خاطر صورت گرفته؟ аввалан ин рейтинги таҷрибавӣ эксперименталӣ гӯем бо мақсади чӣ гум аввал ба эҳсосот дода шудам ҳамин рейтинга пеш аз оне ки таъсис диҳам ва комментарияҳо отзивҳо яъне чӣ гум назарсанҷиҳои баъзе иштирокчиёни шабакаҳои иҷтимоиро ба назар ҳамчун ибтидоӣ рейтинги аввалро тартиб додам зеро масъулиятнокии баъзе мақомотҳои давлатиро ба масъулиятно баланд такон бахшидани масъулиятнокии баъзе мақомотҳои давлатӣ таъсир расонида метавонад. баъзе маълумотҳои оморӣ дар асли воқеа чӣ гум бо асли воқеа мувофиқ нестанд. аз ҳамин сабаб ман рейтингро аввал бо мақсади чӣ гум равшанфикрӣ андохтани мардум тартиб додам. ва лутфан мегуфтед ки ҳадафи асосии ин рейтинг чи аст? ҳадафи асосии рейтинг ин равшанфикрӣ андохтани мардум аст. ҳадафи асосии дуюмаш ин баланд бардоштани масъулиятнокии хизматчиёни давлатӣ мақомотҳои давлатӣ. ягон ҳадафи сиёсӣ ё ягон ҳадафи ишғоли мансаб ё ягон ҳадафи дигари ғаразноке надорад. дуюмаш баъзе мақомотҳо то ҳатто тарсу ҳарос надоранд аз бо шаҳрвандон мулоқоти дағалона мекунанд бо кормандони худ мулоқоти дағалона мекунанд. ва ин рейтинг оё дар асоси кадом нишондодҳо таҳия мешаванд? ин фасодкорӣ аст ё дуздиву дигар аъмоли зишт? рейтинг дар асоси назарияи ҳакамонҳо дар асоси баҳсҳо яъне ки 20 нафар хизматчиёни собиқ хизматчиёни давлатиё ки агар пешниҳоди ман қабул шуд аллакай хизматчиёни давлатии амалкунанда ҷамъ мешаванд ва дар асоси баҳсҳо шояд ки дар асоси аудитория ҷамъ меомадагӣ дар як донишгоҳе ё ки дар як муассисае ҳамин рейтингро дар асоси ҳамин чӣ гум аъзои фикру мулоҳизаҳои ҳакамонҳо яъне ки мо дастовардҳои ҳар як мансабдорро зери назар мегузорем ва ҳаҷми яъне ки ҳаҷми моҳияти ҳамун мансабдорро байни худамон баҳо медиҳем ва аз ҳамин сабаб дуюм рейтинге ки ҳаст антигироиҳо мегӯем яъне ки антиқаҳрамонҳо дар асоси яъне ки осеби расонидаи онҳоро жюрӣ баҳо медиҳад ва дар асоси ҳамун баҳо ҳар як мансабдор ё мақомоти давлатӣ ҷоиза дода мешавад. рейтинг махфӣ мешавад ҳолӣ то дастгирии боло то дастгирии ягон мақомот ва аз ҳамин сабаб ман ҳамин рейтингро ҳолӣ акун дар як савол мондааст таъсис диҳам ё таъсис надиҳам. аз ҳамин сабаб ман пешниҳод кардам бо мактуб новобаста аз оне ки мардум аз ман талаб карда истодаст ки ҳамин рейтингро тартиб диҳам. ба бисёр воқеаҳо дучор шудам аз сабаби ҳамин рейтинг. ҳатто чӣ воқеаҳо? мисол ҳаст шудан ҳолатҳое ки аз тарафи баъзе мақомотҳое ки ба рӯйхати антигироиҳо ворид шуда буданд фишорҳо ба ман меомад. мисол аз ман телефон ба фейсбук менависанд ки чиз рақамҳои телефонатро теха медодам ман чи савол ман ҷои тарсам нест ҷои қарздорӣ ё муттаҳамӣ нест. ман мақсадам я танҳо поквиҷдонӣ бо роҳи рейтинг зиёд кардан буд ха медодам. албат сар мешуд шумо зидди давлат гап мезанед. зидди давлат инҷо ягон чи баръакс ба фоидаи давлат гап буд. ба ҳамин мақсад ман рейтингро тартиб дода будам. фишорҳо бисёр мекарданд. ва ман имрӯз шуморо дидам ки савори дучарха ҳастед. бале чаро? ман худам аз қаблан ҳам завқам дар дучархаронӣ зиёд буд барои мақсади варзиш барои саломатиам. лекин корти ҳамун барои истифода бурдани воситаҳои нақлиёти иҷтимоӣ партофтам. барои ки бисёр мерафтам баъзеҳо маро дар автобус мешинохтанд гуфтанд шумо ҳам фатлои фозиле аз фейсбук нестем? гуфтам бале. шикоят мекардам бисёри баъд дар назди мардум ҳама меқабти шикоят баъд манам хаста шудам гуфтам кифоя дигар ба воситаҳои нақлӣ ба автобус троллейбус истифода намебарам. اون نامه‌ای که شما عنوانی رئیس جمهور ارسال داشتید با چی هدف بود و ماهیتش چی است اون نامه رو؟ هدفش اساسی این کمک طلب کردن، با اینکه اعضای حکمان ریتینگ آهسته برهم خورد و از همین سبب می‌خواستم که جناب عالی با مقصد روشنفکری انداختن مردم و بلند برداشتن مسئولیت‌نوکی خدمتچیان دولتی، مقامات‌های دولتی همین ریتینگ رو چگونه یک دستگیری کنن
яъне ки бо чӣ дастгирӣ кунанд бо кадрҳои махсус кадрҳое ки дар соҳаи ҳамин хизматии давлатӣ яъне ки аз мо дорем раёсати хизматии давлатӣ не ки чунин рейтинг бо чунин рейтингҳо онҳо машғул намешаванд бигзор хизматчиёни давлатӣ аз ҳамин рейтинг не аз халқ тарсанд аз фикру мулозаҳои халқ тарсанд бигзор ҳамин рейтинг ба шунидани даъвои халқ таъсир кунад зеро танҳо чизе нашавад зуд роҳбарияти давлатро мардум айбдор мекунад бо ин ки ҳаст аз бенангу номус хизматчиёни давлатӣ ҳаст ино худи ҷаноби олиам 10 майи соли 2019 соли ҷорӣ бисёр нағз таъкид карданд ҳастанд бемасъулиятҳо ин бемасъулиятҳоро ман худам дар ҳаёт бисёр дидам ҳатто шахсан ба ман дар дастгоҳи иҷроӣ мансаб фурӯхтанӣ шуданд дар ҳолате агар дастгирӣ кардан ҳамин рейтингро ваъда медиҳам ки шаффофият ошкоро нишон медиҳам чӣ қадр аудитория расман ҷамъ мекунам аудитория барои чӣ ин ё он мансабдор дар рӯйхати қаҳрамонҳо ворид шуд ҳама шаффоф мешавад ба ҳамагон маълум мешавад ба ягон саволи баҳсангез ҳам пайдо намешавад.